ҳамдиёрон азиз, салому алайкум. 31 августи соли 2024 мебошад. қарор дорем дар инҷа куҷо хуршед? шаҳри Хуҷанд. Як канори шаҳри Хуҷанд. ба гумонам ноҳияи Бобуҷон Ғафуров. Дар боғи ангурбоғ соҳибашро намедонам, лекин ҳамин ҷураи мо шогирди мо Хуршед обод карда истодааст. Хуршед яке аз шогирдои пуртаҷрибаи мо мебошад аз шаҳри Турсунзода. Хуршедҷон, салому алайкум. Хуш омадед ба гурӯҳи ангури ва боғи мо. дар бораи ҳамин боғе ки шумо обод кардед гап занед, чунки ман 2 моҳ пеш омадам, шумо аз даруни тубак ҳаминоя якваҷабӣ шинуда будед. Якваҷаб буд ҳамин 2 моҳ, ана бисёр 3 моҳ. 3 моҳда ин 2 метр боло буромадааст, бо 1,5 метри паро давидааст. Шумо ина чӣ хел кардед ки ин дар 3 моҳ ангури шумо 3 метр шудааст? Шумо чӣ метиҳед? Ин шумо чӣ кор кардед ки ин қадар ин нағз ёфт? Гап занед. Ин чӣ боғ, ин такпайвандаш чӣ, чанд ба чанд шинондед, мақсади ояндаи шумо чӣ? Ҳамашро гӯед. Ин ангури телеки ном дорад. Номаш телеки ҳамин кор. Телеки? Телеки. Ин ангур не, ин такпайванд. Ин такпайванд. Як намуд ангури ёбоӣ, типа барои такпайванд. Ин ҳоли ангур не, ангури мегирифтагӣ не. Иншоаллоҳ баҳор ба соли 2025 анҷа абреска мекунем. Мебуред. Мекунем, тарафше материал мекунем. Бо ам хели ниҳол. Қаламча мекунед барои ниҳол кардан. Ниҳол кардан оянда. Анҷа пайванд мезанем. Ангурои ламборджини, аватар. Пайванд мекунед. Пайванд мекунем. барои ҳамин наздик шинондаем ки ангурои бедона бояд наздик шавад. 3 ба 3 ё 3 ба 3. Чанд ба чанд шинондед? Инаш ҳозир байнаш 6. Ин хеле 6. Растани солда хати баян 6 баян ба 3 та шинондаем. 3 ба 3 шуд. Ин тараф 3 ба 3, ин тараф 6 ба 6. акн як саволи дигар. Чӣ ба шумо ҳамна як огра ангури ҳамин дар кори нашинондеду? Аввал такпайванди телеки шинондед, ки баъд пайванд кунед. Барои чӣ? барое ки бобои Искандар медонед ҳар сол набошадан 10 сол пеш баландтар гап занед. асона ин пагода агар хунуки сахт баландтар гап занед. агар хунуки сахт биёя, ин танаша намезанад. ин тобовар ба хунукӣ? 30 градус буд тобовар. 30 градус хунукӣ. барои ҳамин айнукаш мезанем ки мақсад асона шамол ҷои шамол назанад. ҳамҷо пайванд мекунед ҳамин болоба. ин боло пайванд. аватар ҳамҷа мезанед? ҳамҷа мезанед. баъд ин ягон фарқия дорад меваи медодагиаш назар ба решаи худаш? мисол мегирем реша аватар решаи худаш бошад ё ки тагрешаи телеки бошад ё ки кобр бошаду баъд пайванд бошад? Чӣ фарқия дорад? мо ин якум сол санҷида истем ки тарафҳои ҳамин аврупо ба аслона ҳамин ангурои телеки кобер ба пайванд мекунанд, ҳосилнокӣ зур мешавад. ҳамдиёрон азиз, акун инҷа шамол аст. фаҳмидед нафаҳмидед, бед ман гап занам. ҳамина ман аз ёд медонам. ако Хуршеде гуфтам як комментиретад, ин бо мутахассису шогирди манда. такпайванди телеки ҳаст, такпайванди кобр ҳаст, бо чандта такпайванд. ин ангури сагак. бандагар сагак ангур мебандад, хурда намешад. ин ҳамин. ина пайванд мекунанд. ин чӣ хусусият дорад? ин решааш назар ба решаи худи ангур як 4 мартиба ба қувват аст. худи меваи ангураш 2 мартиба калон мешавад. ба касалиҳо нисбатан тобовартар мешавад. ба хунукӣ тобовартар мешавад. хулоси ангур, хулоси гап, боз як асоси дигар дар Европа дар худи реша касали филаксера гуфтани касал аст. мабодо ба Тоҷикистон ҳозир нест. мабодо Тоҷикистон филаксера биёд, агар ин ангур филаксера намешавад. ва ин методе ки ҳозир Хуршед карда истодааст, инро аввал ҷорӣ кардем Қати Ғуломҷон. ин методи ҷаҳонӣ аст. ин методи нав аст дар Тоҷикистон. як корҳои нав, корҳои акун дар Европа илмӣ буду, дар мо акун нав шуда истодааст. ин корро мо нав ташкил кардем ки дар такпайванди ба ангур монанд ангури сагак, ин набинед худаш ам ангур борни аст, лекин ин ангурро хурда намешавад. ин ам ангур аст, лекин ин
такпайванди махсус бароварда шудааст. Инро Хуршедҷон дар 3 моҳ ҳамин ман омада навор нишон додига будам, як ваҷаб буд. 3 моҳда баровардааст болои вай. Барои чӣ? Якум худи ин аллакай гуфта шудааст ки ман ба қувват чиз тез боло мебурам. Дуюм Хуршед инҷа ман мегӯям шумо ҳав негӯед. Инҷа озуқа додагӣ карбамид ва амофос. Нитрамофос чанд маротиба? 3 маротиба. 3 маротиба карбамид ва нитрамофос додагӣ ва инчунин аз болои баргаш витамин задед. Листовой подкормка задед. Акун инро шумо баҳор моҳи май пайванд мекунед, а? Моҳи май. Март кушода шудагӣ неколи? Апрел ба. Апрел охираш. Ё май аввалаш пайванд мекунед. Ва соли оянда аллакай мебандад ин. Як хуша, ду хуша, 4 хуша мебандад. Ҳамдиёрони азиз мана бинед, ман ба шумо ҳозир як роҳи аз бунёд намудани боғҳо 3 ба 3 шинондагӣ, 3 ба 3. Ин хелашам инҷашам 3. Гӯхелаш 6, инҷа 6. Барои он ки чӣ қадар ман агар 6 ба 6 шинонем, ангура дар болоаш мо 100 кило монем, зур мебиёд. Агар 3 метр ба 3 метр шинонем, ангура болош 100 кило нею, 50 кило мемонем, дар 2 ангур 100 кило мемонем. Дар як ниҳол ток мо 100 кило намемонему, дар 2 ток 100 кило мемонем. 50 килоги тақсим мекунем. Баъд зураш мерасад, ангур луқ намешавад, ангур беҳтарин мешавад, ангур калон мешавад, сифати калон. ан ҳамдиёрони азиз мо як нақл кардем, як гуфтем ина заминро бинед, дар замини санглох ино боғ кардан. Заминҳои Хуҷанд, вилояти Суғд асосан ҳамаш санглох аст, мана бинед. Дар ҳамин замини санглох. Инҷа баъд ангур санглох ки аст, таспон маст, тез мепазад. Ширинтар мешавад. Бале. Ана ҳамдиёрони азиз мана ангур парвариро ки мо роҳҳои навашро, усулҳои навашро ҷорӣ карда истодаем. Шумо ҳам ёд гиред, боғ карда шавед. Ман ҳамин Хуршедҷони мо, шогирди мо бо ҳамин соҳиби боғ, намедонам соҳиби боғ ки рости гап, намепурсам номашам. Тибқи шартнома ва гумонам боғ бунёд карда истодааст ба он кас. Муроҷиат кунед, Хуршед ба шумо ҳам боғ бунёд мекунад, Ғуломҷон ҳам муроҷиат кунед. Ман ҳамхелин такпайвандо ҳаст дар фурӯш дар Ғуломҷон. Анамин такпайвандо ҳаст. Ин беҳтарин коре ки карда истодаанд дар соҳаи токпарварӣ, ин ана ҳамин вай ҳаст, такпайванди махсус аст. Акун дар бораи вай гап занед. Чӣ ба шумо инҷа панҷоҳоша зада истодед? Ана инҷа биед да? Панҷаша чӣ ба чин истодед? Мана панҷа бидед. Панҷаша гирифтасе бояд дароз шавад. Панҷаша гиред, дароз мешавад? Дароз мешавад. Кани гиред якта панҷаша? Нишон тед. Не, напартофта нишон тед. Анамиро мегиред, а? Кани ҳоли. Анамиро мегиред. Анамиро гиред агар ин қувват боло ба мебиёд, нук ба мебиёд. Буртакоша мегиред ме? Обязательно гирифтан дар кор, агар нагиред, худаша мепечонад. Намемонам онда. Баъди вай легчикасе. Ин бастан дар кор, боз кардан. материал хушрӯй мебирояд. Кач шуда намеравем, баста. Шумо ранги кукла кардед ина. Ранги кукла ҳамхе форма додед ки роҳат мекунед. Хуршедҷон, барои ин меҳнатотатон ба шумо як ҷаҳон ташаккур. Одамо ёд мегиранд аз шумо. Ана ин методое ки ману Ғуломҷон акун ман дар пушти парда истодагӣ ман худамро нишон наметам, боғам албатта манам ҳам кора карда истодам. Лекин мана дар сатҳи калон дар Хуҷанд якум маротиба манамин бародарамон бо роҳбарии Хуршедҷон карда истодан. Хуршедҷон ба шумо як ҷаҳон ташаккур. Ҷураҷон, худо ба шумо баракат диҳад барори кор шумо. Майлаш ҳама гапамона гуфтем, ҳама савол ягон чӣ намонд? Раҳмат ба шумо.